Ҳарри Кейн бо корномаи зебо ва зиёда аз 350 гол дар карьераш ғайричашмдош ягон ҷоизае ба номаш надорад. Дар муқоиса ба бозингароне мисли Драгба ки сатҳи голзаниашон пасттар буданд. Ҳамин ҳафта умеди ғалабаҳо бо трансфери Кейн ба Бавария зиёд шуд. Тасаввур кунед, дарҳол баъди гузаришаш Кейн аз курсии эҳтиётӣ ба майдон баромад, вақте Бавария дар суперҷоми Олмон 2-0 аз дасти Лейпциг шикаст мехӯрд. инҷо ҳам Кейн коре кардан натавонист ва дастааш бо ҳисоби 3-0 шикаст хӯрд. чаро бо ӯ ҳамеша нокомӣ ҳамроҳ аст? боре ҳам соҳиби ҷом мешуда бошад? имрӯз ҳамин масъаларо шарҳ хоҳем дод. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. одамон ба нокомии Кейн танҳо мувофиқ набудани рӯзро медонанд. ба ёд оред, финали Лигаи Чемпионҳоро ки Тоттенхем бо Ливерпул рӯбарӯ шуда буд. он рӯз ҳар ду даста бо ситораҳои худ кӯшиш мекарданд ки дастаашонро муваффақ гардонанд. бозингарони Тоттенхем бошад, дар ин бобат камфаъолӣ доштанд ва аз байни ҳамаи онҳо танҳо Сон Хин Минро гуфтан дар кор аст ки каму беш бозии хатарнок нишон медод. Кейн дар ҳайати Тоттенхем натавонист ки як қадам мондан то ҷом коре кунад. шояд гӯянд ки Тоттенхем аз Ливерпул дида дастаи заифтар буд, вале ин ҷавоби бохт шуда наметавонад. ин баҳонаро дар бозии Италия ва Англия овардан намешавад. мухлисон аслан Англияро ғолиби Евро медонистанд, вале дар майдон кореро пайхас кардан намешавад. баъди 120 дақиқаи бозӣ кор ба пеналтиҳо омада расид. Англия новобаста аз пешсаф буданаш мағлуб шуд. умеди ба даст омадани ҷоме дар дили мухлисон мурд. медонед чаро? барои нобарориҳои Кейн. дар ин маврид ҳам мухлисон ба омилҳои вуҷуддошта бовар намекунанд, аммо боз тарафи дигари кор ҳам ҳаст. ба бохт дар якчорфинали ҷоми ҷаҳон аз дасти Фаронса менигарем. дар Евро Кейн пеналтиро ба дарвозаи дунарума зада тавонист, аммо дар ҷоми ҷаҳон пеналтии муҳимтарини карьераашро ба самар расонида натавонист. пеналтии якуми Кейн вақте буд ки Уэйн Руни 53 гол дар мунтахаби Англия дошт ва аз он вақт то ин ҷониб Кейн аз дигарон дида пеналтии зиёд ба ҳисобаш дошт. баъди гузариши 6 дақиқа ва фишори дастааш, Кейн пеналтии ба дастомадаро болотар аз дарвозаи мунтахаби Фаронса зад. он ҷо рӯҳан шикаст хурд гӯям ҳам мешавад. ҳамин хел Англия имкони баромадан ба полуфинал ва ҳатто финалро ба ҷои Фаронса аз даст дод. бори дигар умеди ба даст омадани ҷом дар дили мухлисон бо сабаби Кейн аз даст рафт. ҳамааш ба он ишора мекунад ки дар будани фишори зиёд ҳунари Кейн дар майдон бад мешавад. аз тарафи дигар Кейн ку сарвони мунтахабаш аст ва топ голзани чемпионати Англия ба ҳисоб мерафт. агар ба дебютҳои имрӯза нигарем, аксаран мехоҳанд ки Ҷейми Вардиро ба ҷои Кейн бубинанд. акнун мебинем ки Кейн бо гузариши худ ба Бавария то куҷо ҳолатро тағйир дода метавониста бошад. агар раваду боз мушкилӣ сар занад, пас аниқ ки мушкилӣ бо худи футболбоз аст. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ хайр.